Салом дӯстони азиз, ман Саид Мурод ҳастам. Рости дӯстон, ман бисёри суолҳои шуморо дидам дар комментариҳо навистед. Гарчанде ки бисёр савол ҷавобша гуфтем дар баъзе видеоҳо, лекин боз ҳам такроран саволҳо бисёранд ва хостам махсусан як навори як видеои ба ҳамин савол ва ҷавобҳои саволҳои шумо диҳам, яъне ки ба паспорти тоҷикӣ шаҳодати чӣ гуна ба Корея омадан. Рости камтар маълумотҳо дарёфт кардем ва хостем пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, аз ҳама шумо дар аввал хоҳиш мекунам то охир наворро гӯш кунед, бинед, то ки аксари шуморо мебинам, бовар кунед, ҳамон савол медиҳед, менависед дар комментария, ҳамон саволро ҷавобаш дар ҳамон видео ҳаст, аммо намедонам чӣ гуна шумо гӯш мекунед, ки чӣ гуна гӯям мебинед видеоро. худи ман ҳайрон мешавам, ки тамошо намекунам, аввал шадида сразу савол метиҳад, хулос намедонам, набошад ҷавоби ҳамон савол аллакай ҳаст дар ҳамон видео, не ки бо обратно гаштаро савол метиҳад. Ба ҳамон хотир хуб мешавад ки хуб гӯш кунед ва баъдан савол диҳед, хуб мешавад. Хулос паспорт тоҷикӣ мешавад, яъне ки бизнес виза мегиред, муддати 2 моҳ бо продалит мекунад, 3 моҳ, яъне ки 90 рӯз мешавад. Ман рости бародароро пурсидам ки чӣ хел аст, чӣ нест. Бародаре ки ба паспорт тоҷикӣ омадан, аз худи посолствои Корея дар Тоҷикистон меравед, дарёфт мекунад, яъне ки меравад онҷо, ба гумонам бизнесменои тайёр мекунанд, ягон посредник, ки ягон миёнарав гӯем, бизнесменое ки посолство худаш меравад. Хулос ман ягон маълумот надорам дар инаш, фақат медонам ки бизнесмена ҳамин корро мекунанд. ва пурсидам бисёроша, $3000 камтар, $100, $200 камтар ё зиёдтар гуфтанд. Мебиёед 3 моҳ мешинед, бо меравед, яъне ки визаро мегиред, $3000, 3 моҳ вақт доред. озӣ бо мегӯям плюсои дигарша, 3 моҳ вақт доред. Шумо мебиёед аки кор мекунед, намекунед, ша хилона рузқа метиҳад, яъне ки якум маротиба 3 моҳ мебиёед, мешинед, гашта меравед, аз нав бо виза тайёр мекунед. хулос $3000 ё ки чанд қайки буд, оша ҳамонҷо худаш медонад, визаро тайёр мекунед, дуюмбора омада, хулос 4 бор амихел 3 моҳӣ мебиёӣ, меравӣ. баъд аз 5-ум бор аллакай шуморо 5 сола виза метиҳанд, бизнес виза, сразу 5 сол, 3 моҳ меу 5 сол, $3000 ки $2000 ки мегиред, сразу шуморо 5 сола виза метиҳанд. муддати 5 сол метавонед кор ва фаъолият дар дарони Корея кунед, яъне ки 5 сол шумо меоед, танҳо ҳар моҳ гузаштанатон граница дар Корея, қариба ягон границаи Корея наздико Владивосток ё ин ки дигар шаҳрҳои Китои дигар ҷо, фақат ҳар моҳ шумо граница преискунад мекунед, яъне ки мегзаред. баъд хулос 5 сол метавонед дар ямо тайёрӣ кардаги 5 моҳ 5 сол срок дорад, ранги пешина 3 моҳӣ не 5 сол. плюсаш ҳамин 3-4 маротиба қимат мақсад қиматон меғалта, мумкин расходи худтон кор кунед, зато 5 соларо ки гирисед, дигар муддати 5 сол омада рафтан мегиред. Но гуфта намонад ки ба ӯ 5 сола виза шумо танҳо гашту гузору ягон бизнес кардан метавонед, не ин ки шумо ягон кор офитсиални шуморо қабул кунанд ё ки ягон ҷо кор хеле нест. дӯстон, ба ҳамин хотир ҳамаша ба назар гиред. бори дигар мегӯям, саволҳо бошад дар комментария нависед, чӣ саволҳо ҳастанд, чӣ нестай. хулос видеоҳои мо аз ваи шумо мешаванд, саволҳои шумо чӣ савол метиҳед. бахшиш не ки видеоро тамошо кардед, дар боиди ҳамон видео саволтонро ҷавоб нагуфтам, хафа нашавед, чунки бисёр видеоҳо ҳастанд, чӣ хеле гуфтам аввалда ҷавоби саволотон аст, наметавонам бимора саволтонро ҷавоб гӯям. ва номери телефон бисёр мепурсед, дар чанд видео ман номери WhatsApp мондам ва иншоалло дар ин видеоро мемонам, бинед. хулос саволҳо бошад, танҳо хоҳиш мекунам ба ман нависед, занг назанед, ки ман вақт надорам ва якум ва дуюм соатҳо фарқ мекунад, ҷавоб додан наметавонам. ба ман ҳам халал нарасад зангҳои шумо, чунки дар вақти кор ҳастам ё ки дар вақти дигар вақтҳое ки хоб. ба хотир танҳо нависед, иншоалло вақт ёфта ҷавоб мегӯям. саволота ҳатман дар комментария нависед. барои чӣ? Барои он ки то дигарон бинанд саволҳои шуморо ман ҷавоб чентонисагим ҷавоб мегӯям ва ҳатман видеоро паҳн кунед ба ёру рафиқои худтон. хулос ҳамин буд ҷавоби паспорти тоҷикира визаш, яъне ки чӣ хел омадан.
ба ҳамин хотир ногуфта намонад аз корсистара метавонад дар баҳор тайёрагитон набинед. خلاص این قدر چیزها به دازیر شد و یادی من این قدر آمد خواستم یک نوار دیگر مایکم مثلا شما بذارم. خلاص ویدیو را پاهم کنید دیار رفیقای خودتان به ما را کمک شود اینه که تو دیگر دوستانتان بینند چقدر که نوارای پیشتر را پاهم کردید پادپیسیاسیا کردید و دستگیری کردید. ما را از همه شما سپاسگزارم، تشکر میگم که رحمت بسیار سلام ایتید چی گنا با یادم اومد سلام ایتید علیکی حمد بر سلام نمیتونم من هر یک تا دل سلام تون علیکی کمیت نویگه چی اما خاطر یکم کمبودی باشد از طرف ما بار دیگر عذر میخواهم. خلاص خدا نگهبان در حق ما دعا باشد. سلام علیکم.